салом ба ҳама он нафароне ки филми Усмонро бисёр таваҷҷӯҳ мекунанд ва интизори он ҳастанд, ки дар серияи навбатӣ чӣ рӯйдодҳо рух медиҳад. Хуб, акнун анонси филм аллакай чанд рӯз аст, ки ба намоиш дода шудааст. Мо назари худро вобаста ба воқеаҳои 83-ум серияи ин филм баён месозем ва бояд бигӯем, ки ҳарчи ки мо инҷо мегӯем аз таҳлили ҳамон гуфтаҳои худи туркҳост. Дар шабакаҳои интернетӣ, масалан Instagram ва YouTube канал, ҳамаонҳо комментарияҳои худро гузошта назарҳои худро мегӯянд. Дар ин ҷо аз чӣ оғоз мекунем? Хуб бинед, дар серияи 82-ум дар қисмати охир Усмон бародари калонии худро, оне ки бо васияти модар Усмонро калон кард ва нигаҳбони Усмон буд, яъне бо истифодаи камонқудрати худ Усмон ӯро буғӣ мекунад ё нафасгир мекунад. Оё дар ин ҷо Гундузбей мемирад ё не? Худ тавре ки дидем, Гундузбей худ ба гуноҳҳояш иқрор шуд ва тавре иқрор шуд, ки яку якбора ин чизро мо интизор набудем. Мо фикр мекардем, ки Гундузбей бо ягон роҳи дигар ба гуноҳҳои худ иқрор мешавад. Агар дар ҳамин серияи 82-ум мо каме ба қафо нигоҳ кунем, ҳамон ҷое ки Гундузбей бо ҳамон вазир Олимшоҳ ва Гайхату суҳбат мекард, дар он ҷо дид, ки андешаҳои Гайхату барои нест кардани қавми туркҳост ва вазир Олимшоҳ онро дастгирӣ мекард. Дар ин ҷо наворбардор ва ҳамун коргардон қиёфаи Гундузбейро тарзе ба мо нишон дод, ки барои мо аллакай маълум гардид, ки ин барои ӯ хуш намеояд. Ва суҳбати Гундузбей бо ҳамсараш, ки дар он ҷо пушаймонӣ мекард ва мегуфт, ки ман бо истифода аз ҳамин қувваву лашкари муғулҳо худи муғулҳоро нест мекунам. Акнун Гундузбей мемирад ё не? Ба андешаи ман Гундузбей намемирад, барои он ки дар ҳамин таърихи империяи Усмониён Гундузбей хеле нақши муҳим дорад ва дар таърих гуфта шудааст, ки Гундузбей дар яке аз муҳорибаҳое, ки барои аз худ кардани қалъаи Инигул буд, кушта мешавад ва фарзанди ӯ, ки хеле ҷавон буд, то ба охир ҳамроҳи Усмон ҷангидааст, яъне Усмонро ҳамроҳӣ мекард ва ӯ яке аз сипоҳиён ё ки яке аз ҳамун аскарони шуҷои Усмон буд. Хуб, дар таърих қариб ман надидам ҷое ки гуфта бошад Гундузбей хоинӣ кард, яъне хиёнат кард ва барои хоиниаш кушта шуд. Дар ин ҷо Усмон шояд бо Эдибалӣ ҳангоми суҳбат мекард, Эдибалӣ ба ӯ чизе гуфтааст, барои ки ҳамон ҷое ки бо Эдибалӣ суҳбат мекард, барои мо нишон надоданд, ки ҷавоби посухи Эдибалӣ чӣ буд ба суоли Усмон, ки оё хуни бародарам барои ман ҳалол аст. Дар ин чӣ посухи аниқӣ надод. Танҳо навор иваз шуд ва мо намедонем, ки давоми суҳбат чӣ шудааст. Акнун бинед, шояд дар он ҷо Эдибалӣ ба ӯ чӣ маслиҳате дод ва Гундузро намекушад, лекин бо истифодаи ҳамин Гундуз, ки аллакай ба бувори муғулҳо ва вазир Олимшоҳ даромадааст, ягон бозии дигарро Усмон дар ин ҷо мекунад ва Гундузбей ба ӯ кӯмак мекунад. Ва агар як чизи дигарро бинем, Усмон амаки худро барои хиёнат кушта буд, лекин то ба куштанаш чанд маротиба барои ӯ имконият дода буд, ки ислоҳ шавад. Шояд ба Гундузбей ҳам имконият дода шавад. Хуб, ин филм аст. Филм тағйиротҳои куллӣ дорад ва шояд ки касе дигар ҳам, шояд зани Гундузбей, шояд намун ҳамсарҳои Усмон худашон аз Усмон хоҳанд, ки Гундузбей кушта нашавад, барои он ки агар суҳбатҳои охири Гундузбейро бо ҳамсарони Усмон дида бошед, Гундузбей ҳамеша онҳоро тавсиф мекард ва ҳатто вақте ки Ҷулияро ба назди Гундузбей меорад, мегӯяд шумо як кори бузург кардед. Хуб, ҳаминҳо шояд сабаб шаванд, ки онҳо пушти Гундузбейро бигиранд. Хуб, мо дар навори ҳамин анонси 83-ум мебинем, ки Рогатус ба дор кашида мешавад ва Никола дар он ҷо ҳузур дорад. Хуб, чӣ фикр дорам ман? Ман фикр дорам, ки Рогатус кушта намешавад, барои ин ки дар ягон ҷо вақте ки мо ҷустуҷӯ мекардем, наёфтем ҳамон акс ё ягон чие, ки наздик бошад ба кушта шудани Рогатус. Ва ин ҷо Рогатус боз ҳам дурӯягӣ карда истодааст ва аз як тараф бо Усмон ҳамкорӣ мекунад барои он ки ба қалъааш баргардад, ба ҳокимияташ баргардад. Аз тарафи дигар мехоҳад, ки Николаро нест кунад ва чандин мушкилиҳои дигар ҳаст дар ин байн, ки дар ин ҷо мумкин аст ҳамин Рогатус
бо кори иқрор мешавад ё чизе сабаб мешавад, ман фикр мекунам Рогатус намемирад. Вай дар ин силсила филм ҳунарнамояшро давом медиҳад. инҷо як чизи дигар ҳаст. Аз ҳамин наворе ки мо Николаро мебинем ҳангоми ба дор овехтани Рогатус, оё Никола худаш бо Усмон ҳамкориро содиқона мекунад ё хоинона? ин аллакай дар қисмати охири серияи 82 маълум гардид ки Никола бисёр ҳам дар инҷо аз ҳамон макории худ истифода бурда истодааст. Ва чизи дигаре ки дар инҷо ман мехоҳам бигӯям, ҳамон буд ки вақте ки мактуби император ба Усмон дода шуд, ӯро мо надидем, навори онро надидем ки дар он муҳру ҳамон имзои ҳаст ё не. Вақте ки Никола ҳамон гуна як мактубро ба Гай Хатун меовард, дар он ҷо мо ҳам печату ҳам имзо аз ҷониби императорро дидем. Ман фикр мекунам ки дар ин ҷо ягон бозии бузурге бо боз ҳам Никола пушти Усмон гузошт ва дурӯягӣ мекунад, дутарафа кор мекунад. Ва Никола дар серияи 82 ба Рогатус гуфт ки ман акнун фаҳмидам ки бояд бо ки дӯстӣ кард, яъне бо ки ҳамкорӣ кард. Ва ин ҳам яке аз далелҳое ҳаст ки Никола ҳам бо Усмон ва ҳам бо Гай Хатун ё каси дигар кор мекунад. Акнун дар ин ҷо як чизи дигар, мо як навореро дидем ки нафарони номаълум аз ҷангал меомаданд ва яке аз онҳоро боз ҳам мо бо Олимшо дидем. Инҳо киҳоянд? Инҳо караманидҳо мебошанд. Караманидҳо яке аз нафароне ҳастанд ки дар ҳамин империясозии Усмон бисёр ба Усмон мушкилӣ пеш оварданд. Караманидҳо яке аз оғозёфтаҳои ҳамин туркҳо мебошанд, дар таърих ҳамин гуна омадааст. Ва Олимшо пас аз оне ки дид ки Гай Хатун нақшаҳояш бисёр дигаргуна ҳаст ва вақте ки Гай Хатун Султон Месудро ба қатл расонд, минтақае ки туркҳо идора мекунанд пара ба дасти худ гирифт. Барои Олимшоҳ на чандон вазифаҳои хуб меояд, агарчи ваъда дода истодааст. Лекин ин ҷо Олимшоҳ чизеро пай бурд, аз ин рӯ робитаи худро бо караманидҳо мустаҳкам кард. Ва ҳамон нафаре ки пеши Олимшоҳ меояд, яке аз идоракунони ҳамон қавми караманидҳо аст. Караманидҳо дар таърих ҳамин гуна шудааст ки то ба давлат сохтани Усмон сари қудрат омада буданд ва инҷо пас аз марги Месуд аст ва Усмонро бисёр халал расонданд барои давлат сохтанаш. Хуб, дар ин ҷо туркҳо қавманд ва ҳар кӣ мехоҳад ки аз ҷониби худ давлат бисозад ва мо медонем ки Усмон муваффақ шудааст дар ин ҷо. Гай Хатун наҷот дода мешавад. Ҳамин гуна гуфтаҳо дар бисёри шабакаҳои интернетӣ ҳаст. Мо пайи ҳам рафтем, ин ҳам рафтем. Агар Гай Хатун наҷот дода шавад, ман фикр мекунам аз ҷониби худи Усмон ҳаст. Усмон дар аввал ӯро шикаст медиҳад ва баъдан боз ӯро наҷот медиҳад. Ба хотири чӣ? Ба хотири оне ки ӯ бар зидди Олимшоҳ ва караманидҳо мубориза барад. Усмон чӣ гуна мефаҳмад ки караманидҳо бо Олимшоҳ ҳамкорӣ доранд? Инро ба ӯ Конур мегӯяд. Конур ба Усмон хабар овард ки Олимшоҳ бо нафароне вохӯрда истодааст, лекин намедонам онҳо ки ҳастанд ва дар наздиктарин фурсат инро ман аниқ мекунам. Олимшоҳ аз ҳамон нигоҳе ки дар қисмати охири ҳамин серияи 82 ба Конур кард, маълум гардид ки аллакай шубҳааш пайдо истодааст нисбати Конур, лекин Конур ин корро мекунад, барои Усмон фош мекунад ки караманидҳо бо Олимшоҳ ҳамкорӣ доранд. Аз ин мебарояд ки Олимшоҳро мо ба ин наздикӣ аз сериал дур намебинем. ӯ дар сериал боқӣ мемонад то чанд вақти дигар. Як моҳири дигаре ки коргардон кард ба мо Гундузбейро дар ҳамин серия умуман нишон намедиҳад. Дар анонси ҳамин серияи 83 барои чӣ? Барое ки мо бовар кунем ки Гундузбей мурдааст. Агар Гундузбей дар ҳамин серия мурда бошад, пас ин филм пурра аз рӯи воқеаҳои таърихӣ нарафта истодааст ва бисёри воқеаҳои таърихӣ пушти по монда истодаанд, ҳатто аз байн бурдани Юндуз. Хуб, як чизи дигаре ки ҳаст, масалан дар ҳамин таърих Конур як нафар аст, яъне Усмон як сарлашкар дошт бо номи Конур. Мо аллакай дидем ки дар ин филм дуюмин Конур омад. Конури аввал дар мавсимои аввал кушта шуд, дар сезонҳои аввал, баъд боз Конури нав омад. Инҷо мо ба
мавради коргардон баҳои баланд медиҳем, барое ки коргардон ин филмро тавре сохтанд ки ҳамун одами асосии Усмон аз дохили яке аз бузургтарин одамони салҷуқиён меояд. яъне Конур ва ҳаммаҳз ҳамун сабаб мешавад ки душмани яке аз душманҳои бузурги Усмон кушта мешавад. хуб, мо боз ҳам пайи ин ҳастем ва дар наворҳои баъдӣ мо барои шумо мегӯем ки караманидҳо чӣ кор мекунанд, оё ба Усмон шикаст медиҳанд ё не, ва қаҳрамонҳои наве ки дар филми Усмон пайдо шуда истоданд, онҳо киҳо ҳастанд ва чӣ нақше барои Усмону барои мушкиле эҷод кардан ба Усмон доранд.